салом ва эҳтироми бепоён ба бинандагони гиромӣ ва мухлисони футбол. То оғози бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон 2026 ҳамагӣ 81 рӯз боқӣ монд. Вазъи ноороми сиёсии сайёра ба гузарондани бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон дар Амрикову Канадаву Мексика таъсири худро хоҳад расонд. ҳанӯз қазияи иштироки дастаи мунтахаби Эрон дар ин бозиҳо мавриди баррасии Федератсияи байналмилалии футбол қарор дорад ва хабари охирине ки ҳоло ба дасти мо расид пешниҳоди шумо мегардад. Ин ниҳод тасдиқ кард ки бо Эрон дар бастагӣ ба ширкаташ дар ҷоми ҷаҳон дар тамос аст ва ба саволи интиқоли эҳтимолии бозиҳои Эрон дар ҷоми ҷаҳон аз Иёлоти Муттаҳида ба Мексика мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. қаблан раиси Федератсияи футболи Эрон Меҳди Тоҷ ба ФИФА дар ин бора пешниҳод карда буд ва мавҷудияти чунин гуфтушунидҳоро ҳам эълон кард. Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ бо ҳамаи ассотсиатсияҳои узви иштирокдор аз ҷумла Эрон дар тамос аст то мушкилиҳои пайдошударо баррасӣ кунад. Аммо ин ниҳод боварӣ дорад ки ҳамаи дастаҳои иштирокдор мувофиқи ҷадвали бозиҳои эълоншуда ки ташрими декабри соли 2025 таъсис шудааст рақобатҳои худро созмон медиҳанд, гуфт намояндаи Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ ба The Athletic. Президенти Мексика Клавдия Шейнбаум баъди дархости Федератсияи футболи Эрон дар бобати интиқоли бозиҳои мунтахаби ин кишвар дар ҷоми ҷаҳон ба Мексика изҳор дошт ки кишвараш омода аст ки бозиҳои Эронро дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 мизбонӣ кунад. оё ягон шарт барои мизбонии бозиҳои ҷоми ҷаҳони Эрон дар Мексика вуҷуд дорад? Албатта ин масъаларо Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ муҳокима мекунад ва муайян мекунад ки ин имкон ҳаст ва ё не. Интизор мешавем. тавре пештар хабар дода будем, вазири варзиши Эрон Аҳмад Дунёмолӣ ҳафтаи гузашта гуфта буд ки мунтахаби Эрон аз ширкат дар ҷоми ҷаҳон даст мекашад. Аммо агар дастаи миллии Эрон ин амалро иҷро кунад, мунтахаби Эрон бо таҳримҳои назарраси Федератсияи байналмилалии футбол рӯбарӯ хоҳад шуд, хабар медиҳад RMC Sport. ин таҳримҳо ё ҷазоҳо чунинанд: дастаҳои миллии Эрон метавонанд аз ҳам мусобиқаҳои ояндаи ФИФА маҳрум карда шаванд. онҳо инчунин ҳадди аққал ба маблағи 275 000 евро ҷарима мешаванд ки он метавонад ба 555 000 евро баробар шавад. маблағ аз санаи хуруҷи даста аз мусобиқа вобаста аст. кумитаи интизомии Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ инчунин метавонад ба дастаи Эрон таҳримҳои варзишӣ аз ҷумла аз даст додани ҳолҳоро низ татбиқ кунад. ёдрас мешавем ки дастаи миллии Эрон ба ҷоми ҷаҳонии соли 2026 аз Осиё роҳ ёфт ва ба гурӯҳи Ҷ дохил шуд ки дар он ҷо бо Белгия, Миср ва Зеландияи Нав рӯбарӯ хоҳад шуд. ҳар се бозии даста бояд дар Иёлоти Муттаҳида баргузор шаванд. оё медонед ки барои ҷолибдорӣ кардани тими миллии Эрон футболбозон муҷозот мешаванд? агар надонед, пас таваҷҷӯҳ кунед. Кесуке Хонда, футболбози собиқи ЦСКА-и Москав ва дастаи миллии Ҷопон пас аз изҳори пуштибонӣ аз дастаи миллии Эрон шартномаи таблиғотиро дар Амрико аз даст дод. ӯ баён мекунад ки аз сабаби изҳороти ман дар бораи пуштибонӣ аз дастаи миллии Эрон ширкати амрикоие ки нақша дошт бо ман барои ҷоми ҷаҳон маъракаи таблиғотиро оғоз кунад, тасмим гирифт ки ин созишномаро бекор намояд. аммо ман намехоҳам бо онҳое ки моҳияти масъаларо нодида мегиранд ва аз чунин ғояҳои бадхоҳона раҳнамоӣ мекунанд ҳеҷ коре накунам, навиштааст Хонда дар платформаи шабакаҳои иҷтимоии X. Хонда қаблан гуфта буд: ман мефаҳмам ки ин як масъалаи хеле ҳассос аст, аммо шахсан ман мехоҳам ки дастаи миллии Эрон дар ҷоми ҷаҳон иштирок кунад. ана барои ҳамин сухан Хонда аз шартномаи тиҷоратӣ маҳрум гардид. сармураббии дастаи миллии Бразилия Карло Анчелоти ду бозигари клуби футболи зелии Санкт-Петербург Дуглас Сантос ва Луис Энрикеро ба ҳайати дастаи миллӣ барои бозиҳои дӯстонаи дар пешаш дода пеш аз ҷоми ҷаҳон шомил кард. қаҳрамони панҷкаратаи ҷаҳон Бразилия 26 март бо Фаронса ва 1 апрел бо Хорватия бозӣ мекунад. дар ин мавсим Дуглас Сантос дар ҳайати Зенит дар лигаи бартари Русия ва ҷоми Русия 15 бозӣ гузаронида 2 гол задааст
ва 2 партофти голӣ ҳам додааст. Луис Энрике бошад дар 23 бозӣ дар ҳамин рақобатҳо 3 гол зада 3 партофти голиро ба номи худ сабт кардааст. аз ҳайати дастаи «Зенит» боз як бозигари дигари бразилиягӣ мехоҳад дар ҳайати тими миллияш бозӣ кунад. 2 нафар ҳоло аз ин даста ба бозиҳои дӯстона ба тими миллӣ даъват шуданд, ки дар саҳифаи аввал гуфтем. ин бозигаре ки мехоҳад ба тими миллии Бразилия пайвандад Педро Энрико Силва дос Сантоси 20 сола аст, ки ба ҳайси ҳамлагар дар «Зенит» ҳунарнамоӣ мекунад. ӯ гуфтааст: ман ҳама кори аз дастам меомадаро мекунам. ҳадафи ман ин аст, ки бозии хубе нишон диҳам ва дар ҳайати «Зенит» исбот намоям, ки арзандаи ба дастаи мунтахаб даъватшударо дорам ва умедворам, ки ин беэътиноӣ нахоҳад буд. медонам, ки то ҷоми ҷаҳон вақти зиёд боқӣ намондааст. ҳар як бозигар орзу мекунад, ки либоси тими миллии худро пӯшад. агар ин рӯй диҳад, ман хурсанд хоҳам шуд. агар не, ман бачаҳоеро, ки даъват мешаванд, мисли пештара дастгирӣ мекунам. Бразилия кишвари ман аст, дастаи миллии ман аст. ман ҳамеша ба онҳо пирӯзӣ орзу мекунам. Бразилия ба даври ниҳоии ҷоми ҷаҳонии соли 2026 дар гурӯҳи бозиҳои интихобӣ дар Амрикои Ҷанубӣ бо 28 имтиёз аз 18 бозӣ ҷои панҷумро ишғол кард. И дриблинг вот этот скоростной, ну просто шикарный. И удар еще устоял на ногах, пробил в самый уголок, конечно, без шансов. мавзӯи мунтахаби Бразилия ва сармураббии он Карло Анчелотиро идома медиҳем. ин ҳафта ҳамчунин Карло Анчелоти сармураббии дастаи миллии Бразилия таассуроти худро аз кор бо дастаи миллӣ пас аз сар кардани Реали Мадрид чунин нақл кард. ҳоло бешубҳа фишор хеле камтар аст, зеро бозиҳо зиёд нестанд. кор бо дастаи миллӣ бештар ба мушоҳида ва тамошо монанд аст. шумо набояд ҳар рӯз барои машқ омода шавед. ин як фаъолияти комилан дигар аст, ки вақти холӣ ва хеле бештарро талаб мекунад, аммо хеле ҳаяҷоновар аст. дар Бразилия ҳадди ақал 70 бозигаре ҳастанд, ки метавонанд дар дастаи миллӣ бошанд ва санҷидани ҳар яки онҳо кори саҳл нест. маро дар ин ҷо гарм истиқбол мекунанд, эҳтиром мекунанд ва дӯст медоранд. фазои Бразилия фазои воқеии футбол аст. мардум дар ин ҷо футболро дӯст медоранд. ин як кишвари мутлақо шодмоне ҳаст, ки одамони аҷиби зиёд дорад. иқтибос меорад марка аз суханони Анчелоти. мураббии итолиёвӣ аз моҳи майи соли 2025 сармураббии тими миллии Бразилия аст ва дар ин муддат ӯ 8 бозӣ гузаронида дар 4 вохӯрӣ пиёз омад, 2 мусовӣ кард ва 2 бозии дигарро бохт. боз як хабари пурталотум аз ҷоми ҷаҳон ҷавоби худро пайдо кард. Associated Press хабар дода буд, ки Трамп ва мақомоти Амрико бо сабаби пардохт накардани ҳаққи солонаи худ ба оҷонси ҷаҳонии зидди допинг ВАДА метавонанд аз иштирок дар ҷоми ҷаҳон ва бозиҳои олимпии Лос-Анҷелес 2028 маҳрум карда шаванд. аммо оҷонси ҷаҳонии зидди допинг ВАДА нақшае надорад, ки президенти Амрико Доналд Трамп ва дигар мақомоти амрикоиро аз иштирок дар ҷоми ҷаҳони 2026 ё бозиҳои олимпии соли 2028 бинобар пардохт накардани ҳаққи солонаи худ манъ кунад. дар ин бора хадамоти матбуотии ВАДА дар вебсайти расмии худ хабар дод. дар гузориш инчунин гуфта мешавад, ки агар маблағгузории ВАДА қатъ карда шавад, варзишгарон дар саросари ҷаҳон аз ҷумла дар Амрико аз ин зарар хоҳанд дид. шиносоиро бо дастаҳои мунтахаби ширкаткунандаи ҷоми ҷаҳони соли 2026 идома медиҳем. имрӯз мо ба шумо дар бораи дастаи мунтахаби Марокаш, ки дар гурӯҳи С бозӣ мекунад, хоҳем гуфт. ин мунтахаб бо Бразилия, Ҳаитӣ ва Шотландия хоҳад меозмояд. барои чӣ дар бораи Марокаш ё Мағриб? дар таърихи футболи ҷаҳон ҳодисан баъд аз тақрибан 15 дақиқа онҳо ба бозӣ баргаштанд ва ҳатто пирӯз шуданд, ин аввал ҳамчун вайрон кардани қоидаҳо ёбида шуд. пас аз баррасии шикояти Марокаш, кумитаи таҷдиди назарҳои Конфедератсияи футболи Африқо қарор кард, ки Сенегал бозиро бохтааст ва натиҷаи расмӣ бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи Марокаш ҳабт карда мешавад. бо ҳамин шерони атлас бори дуюм дар таърихи худ қаҳрамони Африқо гардиданд. бори аввал онҳо ин унвонро соли 1976 ба даст оварда буданд, аммо ин қарор баҳсҳои зиёдеро ба миён овард. федератсияи футболи Сенегал аллакай эълон кардааст, ки аз болои ин қарор ба суди арбитражии варзиш шикоят хоҳад бурд. бо вуҷуди баҳсҳо
марокаш расман соҳиби ҷоми африқо тавре гуфтем гардид. мегузарем ба ҳолати ин даста ки ба ҷоми ҷаҳон рохат гирифтааст. мунтақаи футболи марокаш яке аз дастаҳои пурқувват ва таърихии қораи африқо ба ҳисоб меравад. ин тим ки бо лақаби шерони атлас маъруф аст, ҳамеша бо бозии фаннӣ, иродаи қавӣ ва рӯҳияи баланди рақобатпазир фарқ мекунад. федератсияи футболи марокаш соли 1955 таъсис ёфта, дастаи мунтахаб аз соли 1960 узви расмии конфедератсияи футболи африқо гардид. дар сатҳи ҷаҳонӣ бошад, мунтахаби марокаш бори аввал соли 1970 ба ҷоми ҷаҳонии футбол роҳ ёфт, аммо натиҷаи таърихии онҳо соли 1986 сабт гардид, вақте ки марокаш аввалин дастаи африқоӣ шуд ки ба марҳилаи плей-оффи ҷоми ҷаҳон рохат ба даст овард. муваффақияти бузургтарини ин даста дар асри 21 ба ҷоми ҷаҳони футболи 2022 рост меояд. дар қатар шерони атлас тамоми ҷаҳонро ба ҳайрат оварданд. онҳо дастаҳои пурқувватеро мисли испания ва португалия мағлуб намуда ба даври нимниҳоӣ роҳ ёфтанд. ин дастовард бори аввал дар таърихи футболи африқо ва ҷаҳони араб ба қайд гирифта шуд. сармураббии он вақтаи даста валид реграгӣ тавонист як ҳайати муттаҳид ва ҷангандаро созмон диҳад. дар ҳайати мунтахаби марокаш бозигарони сатҳи ҷаҳонӣ зиёданд, аз ҷумла ашраф ҳакимӣ, яке аз беҳтарин ҳимоятгарони ҷаҳон ки бо суръат ва техникаи баланд машҳур аст. ҳамчунин ҳаким зиеш бо зарбаҳои дақиқ ва бозии эҷодкоронаш яке аз ситораҳои асосии даста ба ҳисоб меравад. дарвозабон ясин буну низ дар муваффақиятҳои даста нақши калон бозидааст. маҳз ҳунари ӯ дар силсилаи пеналтиҳо бар зидди испания дар ҷоми ҷаҳони соли 2022 ба марокаш пирӯзӣ овард. ҳафтаи гузашта сармураббии ин даста муайян шуд. федератсияи футболи чойгарии марокаш хабар медиҳад ки дар ин вазифа минбаъд муҳаммад уҳебии 49 сола фаъолият мекунад, ки қаблан бо дастаҳои ҷавонии кишвар фаъолият дошт. акнун дастаи мунтахаби марокаш дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 бо раҳнамоии ӯ иштирок хоҳад кард. муҳаммад уҳебӣ аслан бо дастаҳои ҷавонон наврасон фаъолият карда дар клубҳои андерлехт, макаби брюссел мунтахабҳои 23 солаи марокашро ба мусобиқаҳо омода кардааст. дар ҳар барнома мо дар бораи варзишгоҳҳои ҷоми ҷаҳон ба шумо мегӯем. ин навбат ҳумоюншоҳи соҳробшоҳ дар бораи варзишгоҳи ҷиллет фоксборои шаҳри массачусетси амрико ҳарф мезанад. дастаи мунтахаби марокаш вохӯрии дуввумашро бо шотландия дар ин варзишгоҳ мегузаронад. таваҷҷӯҳ кунед. жилет стадиум яке аз варзишгоҳҳои муҳими иёлоти муттаҳида мебошад ки дар шаҳри фоксборо дар канори бостон ҷойгир шудааст. ин варзишгоҳ соли 2002 сохта шуда ба ҷои варзишгоҳи кӯҳнаи фоксборо стадиум бунёд гардид ва имрӯз ба яке аз марказҳои асосии варзиш ва фароғат дар минтақа табдил ёфтааст. иқтидори он тақрибан 66 000 тамошобинро ташкил медиҳад ва ҳар бозӣ дар ин ҷо бо ҳузури пурраи мухлисон мегузарад. жилет стадиум варзишгоҳи хонагии дастаҳои машҳури New England Patriots ва New England Revolution мебошад. ин ҷо на танҳо бозиҳои лигаи миллии футбол ва MLS, балки консертҳо ва чорабиниҳои бузурги байналмилалӣ низ баргузор мешаванд. варзишгоҳ ба ширкати Kraft Group тааллуқ дорад ки онро соҳибкори маъруф роберт Крафт роҳбарӣ мекунад. сохтори варзишгоҳ бо талаботи муосир мутобиқ карда шудааст. ҷойҳои васеъ, минтақаҳои махсус барои мухлисон, инфраструктури хизматрасонӣ ва технология пешрафта ки таҷрибаи тамошобинро ба сатҳи баланд мебарад. баъди аз навсозии соли 2023 дар варзишгоҳ экрани азими видеоӣ ва минтақаҳои нави VIP илова шуданд ки онро боз ҳам муосиртар карданд. аммо муҳимтарин саҳифаи нав дар таърихи ин варзишгоҳ соли 2026 навишта мешавад. жилет стадиум яке аз варзишгоҳҳои мизбони ҷоми ҷаҳон хоҳад шуд. дар доираи ин мусобиқа варзишгоҳ бо номи расмии бостон стадиум истифода мешавад. қарор аст дар ин ҷо 7 бозӣ баргузор шавад, аз ҷумла бозиҳои марҳилаи плей-офф ва ҳатто як бозии чорякфинал. ин маънои онро дорад ки яке аз муҳимтарин лаҳзаҳои чемпионати ҷаҳон маҳз дар ҳамин майдон сурат мегирад. вақте ки соли 2026 мухлисон аз тамоми ҷаҳон ва бостон меоянд, жилет стадиум ба маркази ҷаҳонии футбол табдил меёбад. ҳазорон тамошобин, парчамҳои гуногун, эҳсосоти пуршиддат ва лаҳзаҳои таърихӣ
ҳамааш дар як ҷо ҷамъ мешавад. Ин дигар танҳо варзишгоҳ нест, балки саҳнаест, ки дар он таърихи нави футбол навишта мешавад. дӯстони гиромӣ, барномаи навбатии ҷоми ҷаҳон 2026 марҳаборо бо ҷамъи ҳамкоронам дар ҳамин ҷо ба поён мерасонам. мин баъд ҳар ҳафта дар ин рӯз ва вақту соат барномаи навбатии мо пешкаши шумо мегардад. аз барнома қафлон намонед ва аз хабарҳои ҷолибу чавқовари ҷоми ҷаҳони соли 2026 баҳравар гардед. ҳар то боздид. идатон муборак.